ассалому алайкум дӯстони азиз, ин барномаи хонаҳои фурӯш мебошад ва дар имрӯза навормон пешкаши шумо 6 хонаи фурӯширо мекунем аз шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳо. Чӣ хонаҳо дар имрӯза навормон мешавад? Бо диққат гӯш кунед. Духонагаи фурӯшӣ бо таъмир дар шаҳри Душанбе бо нархамагӣ 360 000 сомонӣ. Инчунин сехонагаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе бо нархамагӣ 450 000 сомонӣ. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат назди стадиони нав назди роҳи Калон, ҳавлии фурӯшӣ дар шоҳроҳи Душанбе Ваҳдат, ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор ва инчунин духонагаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдаки гардиши фабрика. ҳамаи ҳамин хонаҳои гуфтагиамон дар ҳамин рӯза навормон ҳастанд. Барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст натиҳен лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. дӯстони азиз, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. бисёри баъд гап намезанем, рафтем хонаҳоро якта ба якта қайд номарои соҳибошон пешкаши шумо мекунем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе поёни корвон мебошад. дӯстони азиз, графзавод соҳиби хона менависад: духонага бо масоҳати 52 метри квадратӣ дар якум ошёнаи бинои новостройка. худи бино аз 3 ошёна иборат аст. кухни, ванна, ҳоҷатхона дорад, об, барқ ҳамавақта. документош 100%, менависад соҳиби хона. нархи хона бошад 360 000 сомонӣ. боз муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. дӯстони азиз, марҳамат. духонагаи фурӯшӣ бо таъмир дар шаҳри Душанбе бо нархамагӣ 360 000 сомонӣ дар поёни корвон. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе ноҳияи Фирдавсӣ дар поёни бозори корвон ҷойгир аст, назди пости Чимтепа. соҳиби хона менависад: бинои 3 ошёнага, хона дар 3 ошёна ҷойгир аст. 3 хонага мебошад бо масоҳати умумии 70 метри квадратӣ. доми новостройка. ҳуҷҷатҳош шартнома 100%. хона пад аббои тайёр аст. дӯстони азиз, кухни, ҳаммом, санузел тайёр аст. нархаш 450 000 сомонӣ. агар харидори серьёзӣ бошад, боз муомила дорад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. дӯстони гиромӣ, марҳамат. 3 хонага бо масоҳати 70 метри квадратӣ дар назди пости Чимтепа поёни корвон бо нархи 450 000 сомонӣ, ки ин нарх боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад. дӯстони азиз, рӯ ба рӯи стадиони Навда ҷойгир мебошад, назди роҳи Калонда. дӯстони азиз, назди роҳе ки ба тарафи ноҳияи Дағара, ба тарафи шаҳри Нурак ба ҳамон тарафҳо меравад. дӯстони азиз, назди ҳамин роҳда ҷойгир аст, рӯ ба рӯи стадиони Нав, назди Парчам. хулос минтақаи беҳтарин аст. ҳавли 6 сотиқ замин мебошад. дӯстони гиромӣ, ва 5 дар хона дорад. оби скважинакандагӣ. нархи хона бошад 130 000 $, ба сомонӣ 1 288 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. дӯстони азиз, дар наздикии хона ҳама чизҳои даркорӣ қарор дорад, аз ҷумла мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид, мағозаҳо, бозорча, хулас ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. барои ҳамин марҳамат дӯстони азиз, назди роҳи Калон, 6 сотиқ замин, 5 дар хона, ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат. марҳамат. ҳавлии фурӯшӣ дар шоҳроҳи Душанбе Ваҳдат. дӯстони азиз, дар ноҳияи Рӯдакӣ дохил мешавад, аммо дар ҳамин шоҳроҳи Душанбе Ваҳдат ҷойгир аст, деҳаи Тезгари Боло. дӯстони гиромӣ, ҳавлӣ 7 3 сотиқ замин мебошад. бинои 2 ошёнага дорад ва дар умум 9 дар хона дорад. дӯстони азиз, шумораи ҳуҷраҳояш зиёд мебошад. ҳуҷҷатҳояш ҳаст. бӯстонсарой. нархаш бошад 75 000 $, 743 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз песи дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ
савдо мешавад. Дӯстони азиз, дар шоҳрои Душанбе ваҳдат ҷойгир аст. Барои ҳамин марҳамат чиқеле ки мебинед, бино бо ғишти пухта сохта шудаанд. 7-3 сотиқ замин ва 9 дар хона, деҳаи тезгари боло. хонаи фурӯшӣ дар шаҳраки Шарораи шаҳри Исор. Дӯстони азиз, маркази Шарора мебошад. дар наздикияш якчандта мактаб аст, бозорчаи Шарора, боғчаи кӯдакона, баъд аз он боз дигар чизҳои даркориам қарор дорад. ҳавлӣ иборат аз 5 сотиқ замин мебошад. бинои 2 ошёнага, 6 дар хона дар умум. Дӯстони азиз, ҳамаи ҳуҷҷатҳояш ҳаст, бо таъмир мебошад ва нархаш 750 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷаи барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. дӯстони азиз, боз хотиррасон мекунем, рақамҳои соҳиби хона ҳардуяшон ватсап доранд. барои ҳамин марҳамат. 5 сотиқ замин ва 6 дар хона дар маркази шаҳраки Шарораи шаҳри Исор бо нархи 750 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. ҳавлӣ бо таъмир аст. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, гардиши фабрикада ҷойгир аст. дӯстони гиромӣ, 2 хонага мебошад бо масоҳати 57 метри квадратӣ дар сеюмо шунаи бинои навастройка. дӯстони азиз, хона коробка аст, яъне бе таъмир мебошад ва нархаш 350 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷаи барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. хона фавран срочно фурӯхта мешавад ва аз сабабе ки срочно фурӯхта мешавад, соҳиби хона нархи хонаашро боз арзонтарам мекунанд барои харидорҳои аниқ. барои ҳамин марҳамат. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.